мехоҳед барои дохил шудан ба донишгоҳ пурра омода гардед ва дар баробари аттестат дипломи касбӣ гиред, ин имкониятро танҳо ва танҳо Академияи Хурди Муосир барои шумо фароҳам овардааст. Академияи Хурди Муосир муассисаи таълимии ибтидоии касбӣ, литсеи касбӣ буда, хонандагони синфҳои 9 ва 11-ро ба таҳсил фаро мегирад. муассисаи мазкур донишандӯзонро вобаста ба донишгоҳи дилхоҳашон давоми 2 сол омода менамояд ва инчунин дар ин муддат ба онҳо касбҳои муҳосибӣ, барномасозӣ, дизайнер лоиҳакашӣ, рассомӣ, тарҷумонӣ ва сайёҳиро меомӯзонад, ки баъд аз хатм соҳиби дипломи касбӣ гардида имконияти фаъолият намуданро пайдо менамоянд. инчунин давоми 2 соли таҳсил хонандагон забони англисиро ба пуррагӣ аз худ намуда, имконияти давом додани таҳсилро дар кишварҳои хориҷ аз ҷумла Олмон, Фаронса, Кипр, Узбекистон, Қазоқистон, Хитой, Малайзия ва Кореяи Ҷанубӣ пайдо менамоянд. ба муассиса омӯзгорони забондону бархурдор аз донишҳои замони муосир ҷалб гардиданд. раванди таълим тариқи методикаи муосири ҷаҳонӣ сурат гирифта, ҷараёни дарсҳо бо камераҳои симо ва садо назорат карда мешавад. марҳамат ба Академияи Хурди Муосир. телефонҳо барои тамос 93 884 0760 98 08 41 12 ва 985 06 64 61.